салом алейкум бародаро. Дар видео ман нишонтон метавонем чӣ хел дар биржаи OKX дар фьючерс хариду фурӯш кунем. Видео пешина дар бораи спот буд, чӣ хел дар спот хариду фурӯш кунем. Дар видео дар бораи фьючерс мешавад. Инҷа главни страницатонаем любой кас медонед вақти регистратсия мекунем, медонед ҳамин ҷай фақат кай кӯбӣ мекунед. Инҷа депозитона нишон медиҳад чӣ қадар долларай. Ман ҳозир скриншот кардагим барои ки видео кесам. Барои хариду фурӯш стар кардан дар фьючерс раздели ринки медонед, ина ҳастш ринки медонед. Ба ин разделора нигоҳ мекунед. Нигоҳ кунед, ана мера дар фьючерс монед. Фьючерс да буҷақен ки ринки фьючерсо бубурояд дар инҷа ҳама пайдо шавад. Агар спот буҷақен ринки спотое. Агар нигоҳ кунед намуҷара ки обязательно фьючерс боша. Агар фьючерс да харидани бошед, спот боша, спот да вибор кунед. Дар инҷа любой монетаро метавонед хариду фурӯш кунед. Ҳамаи монета ҳастае. Ина мисол биткоин, эфириум, солана, доги ҳамаш ҳастае. Дар бораи монетаҳо ба фикрам ҳаматон шунавидагиен. Любой монета дар инҷа ҳастае, метавонед хариду фурӯш кунед. Агар ягонча наёфтед, метавонед дар ини боло поиск кунед. Ина боло дар ҷо ҳастае поиск мешиқед. Мисол монетаи тон менависед, дар инҷа мебурад. Ина ринкош қатия. Ини спотай боло дар нависдагия. Ина то ҳаминҷара ҳамаш монетаҳои спотай. Дар спот тонаи ринки спотай фьючерс нест. Ани фьючерс ай, на болош да фьючерс нестай. Ани фьючерс тай. Тона хариду фурӯш кардан бошед, ҳаминҷара меҷиқед ки тона дар фьючерс хариду фурӯш кунед ба плечо. Атминет мекунем. Ва мисол эфириум мисол меорам. Меҷиқемаш. Инҷа ҳозир графика нишонтон метавад. Инҷа историяи нархае ки чӣ хел ҳар рӯз нарх чӣ қадар фуромада буромада ҳамаша нишон метавад. Мисол ина вақтҳоеш буда ки нархи эфириум $4800 буд як донаш. Ҳозир боша фуромада ина 1975 шида ҳозир арзон шидаги вақтша ҳозир ана вақтие ки бояд бихаред. Историяро нишон метавад. Ини таймфрейма вибор мекунед дар ини боло. Таймфрейма ба фикрам ҳаматон мефаҳмед. Барои хариду фурӯша сар кардан кнопкаи торговать меҷиқед на поёндай. Дар инҷаи кнопкаҳо аввал ни кнопкаро нишонтон мефаҳмонатон. Ин маржаи ана мера вақте ки новичок бошед, обязательно изолирован монед, на димгишта монед ки новичок да камтар опаснее. Баъд оли мефаҳмонатон ин камтар қиимтаре, баъд дертар мефаҳмонатон. Ҳозираш да плечора мефаҳмонам. Ина 10x мондагия, ма 10x мондагиам. Анами главни инструменте ки дар фьючерс ҳастае, анами инструмент фьючерс мекунад. Мисол чандум плечое бифора то мемонед. Ма ина мисол да мемонам подтвердид. Меҷиқам. Чӣ мекунае? Мисол шумо $100 доред, мехоҳед ки $1000 да бихаред ягон монетара. Барои ринки фьючерс медонед нимиҷа. Баъд $1000 менависед дар инҷа. $1000 менависед, плечора 10 мемонед. Шумо пултон тақсими 10 мешавад. Аввал осонтар карда мефаҳмам. Мисол 10 плечо ки монден, шумо ба $100 қати харидани бошед, $100 тон зарби 10 мешавад. Плечора ки чанде монӣ зарби ҳамон мешавад. Мисол плечора 3 монӣ, $100 да ягон чиро харидани бошӣ, $300 мешавад. Гӯё $300 да харидисти. Ман ина 10 мондам, гӯё ки $1000 да харидам. Агар не $100 мондам. Ани инҷа ҳозир чӣ хел кор мекунам мефаҳмонатон. Инҷа вақте 1000 менависед, 1000 тон тақсими 10 мешавад. 10 плечо. Ай шумо 1000 тақсими 10 100 мешавад. Ай шумо барои $1000 да ҳамин монетаро харидан, просто $100 дар кор, $100 шумо мегирад. Ина инҷа стоимостиш наистагияи поёнда. Инҷа не. Ана инҷа стоимост наистагия $101 қати комиссияша има мегирад. Барои $1000 да ҳамин монетаро харидан. Агар има $100 дорам мисол. Айма $100 мегирам. Вақте ки $1000 да хариден, мисол нархаш 10% хестак, шумо агар $100 да харидаги бошед дар спот, шумо 10%аш ҳамон $10 мешавад, $100. А вақте ки шумо дар фьючерс харидагин, шумо фактически $1000 да харидагин. Гӯё $1000 да ҳамин монетаро харидаин, 10% хестак, шумо $100 фоида мебинед. Уже пултон ду баробар мешавад. Хубиш дар ана меяд ки шумо вақте пули кам ҳам дошта бошед, дар инҷа плечора вибор мекунед, зарби ҳамон мешавад, фоидаи баланд мебинед ба пули кам. Минусаш дар ӯ ай ки минусравӣ ҳам шумо фақат чанд сомоне ки шумо гирифтиян барои ҳамин ҳамонро минус карда метавонед, ҳамон пули биржара минус карда метавонед. Мисол шумо $1000 да ягон чиро харидед, ки шумо $100 гирифтагия, барои ки шумо даҳум плечо вибор кардед. Шумо $100 гирифтагия, мисол шумо харидед, нарх фуромад 10%,
то 8%, 9% фурмат шумо 80 доллар, 9 доллар минус даҳед пока что. Не ки вақти 100 доллар минус шавад, чени пуле ки шумо гирифтиям барои ҳамин сделкаро кардан. Биржа автоматик мефурша позициятона, худаш автоматик шумо напарзида мефурша. Сделкатон полный минус меша, 100 долларатона мегира худашда, барои ки 100 долларатон минус рафт. У биржа намемона ки ай 100 доллар зиёд, ай пуле ки шумо мондаед ами зиёд минус шава, пуле худашам минус шида намемона. Шумо чӣ қадаре ки фоида бинед, фарқ надора у фоида та ихтона. Неки зарар намемона ки ай 100 доллар ай пуле ки хитон мондаед, ай амуз зиёд зарар бинед, барои ки усунаш пули биржа пулоша шумо бой метед, минус мебаред. Барои биржа намемона хел чиза. Барои мо хубтараш плечора камтар вибр кунем, фақат камтар сеюм, деюм, нем плечо хубтарай. Мисол деюм плечо агар вибр кунен, пултон дубои зумундаи харидани бошен, зарби 2 меша, то нарх 50% нафуроя, шумо минус намерен, шумо пултона намегира биржа, сделкатона полный маҳкам намекунад. Анаки шорта мефаҳмонам, дар фьючерс тоқа харида намеша, балки фурухта ҳамеша. Вақте ки шумо ҳичи ҳам надоред, ҳама монетара надоред, ки метавонед ки буфурӯшенаш дар фьючерс. Чӣ хел кор мекунад оз мефаҳмонам. Мисол шумо 1000 долларда фурухтанед ягон монетара, ҳамин монетара мисол 1000 доллар фурухтанед, биржа 1000 доллар дар иҷа менависен, 1000 менависен, кнопкаи открыть шорт мечиқен. Шорт дар фьючерс харидан лонг мешава, фурухтан шорт мешава. Ҳеҷ вақт харидану фурухтан намегӯянд дар фьючерс. Лонг, шорт, лонг харидан, шорт фурухтан даётон мегирен. Лонг харидан, шорт фурухтан. Мисол шумо 1000 долларда фурухтанед, не ки 1000 долларда монета надоред. Барои мо 1000 долларда вақти шорт мечиқен, кнопкаи сирха мечиқен, ай биржа шумо автоматик 1000 долларда қарз мегирен, ҳамон монетара ҳозир қарз мета, ҳамон замон мефурӯшенаш. ҳамон замон мефурӯшенаш ба ҳамин 1000 доллар сраза. шумо гӯё ки 1000 доллар дар дастон дорен, фурӯхтаед монетаи биржа қарз гирифтаед монетаоша фурӯхтенаш, пулша дар дастон гирифтен 1000 доллара ва аждад мекунед ки агар нарх фуромад, тоҷои дар коритона ба ҳамон нархи арзонтар мехарен, ҳамон 1000 долларда ба ҳамон нархи арзонтар, чӣ қадаре ки биржа монета қарз монда буд, ҳамон қадара мехарен, уже арзонтарай монетаоша мегира биржа, фоидае ки мондак, нисби пуле ки монда буд ба шумо фоида мемонад. Инем хеле кор мекунад. Агар хел вақте сделка мекунед, ҳеҷ хел фарқ надора, лонгам як хел кор мекунад, шортам ҳардаш. Мисол шумо вақте боло сделка кардед 10% хестак, шумо 10% болои пултонда фоида мебинед. Агар шорт сделка кунед, поён, вақте ки нарх поён фуромад, вақте мисол 10% поён фуромад, шумо 10% болои пултонда фоида мебинед. ба фикрам бисёр бинарни опсионода кор кардед, осон айтон фаҳмидан. Плечора вибр мекунед. дар иҷам ина ози ман маркет ордер дар нишонтон додам, ина маркет ордер астаги ози ира мефаҳматон маркет ордер и ози амина маркет ордер ое ки ози мисол шумо 1000 доллар вибр карден, ҳаме вақти харид ё фурӯша мечиқен, сразу ба ҳамин нарх мехарен ё мефурӯшен, ҳамин рыночки қади ҳозе ки чанди ҳастаи нарх, ба ҳамин нарх ё мехарен ё мефурӯшен, фарқ надора. Маркет ордер ана мин намуди ордерай. Ана шумо метавонед ки лимитни ордер вибр кунед, лимитни якмдай вибр мекунед, лимитни ин хелае ки шумо метавонед ба нархи мехостагитон бихарена буфурӯшен. Мисол ҳоз мисол нархи эфириум 1900 ай, шумо мехоҳед ки ба 1800 бихарен. Мисол ба 1800 шумо вақт надоред ки ҳар як соат бишинед, ждат кунед, графика нигоҳ кунед, кай нарх ба муҷара меява, баъд шумо бихарен ё буфурӯшен. Таре кардан намехоҳед. Барои метавонед дар иҷа нарха бимонед цена наистаги. Дар иҷа мисол 1800 менависед. 1800 мисол пул ним қадар долларда ман мегӯем мехарам ё мефурӯшам. ина лонг, шорт мехарен ё мефурӯшен, мечиқен. баъд биржа худаш автоматик шумо телефонтон вақте киштагиам боша, шикастаги чизе боша, фарқ надора, интернетш кор мекунад намекунад, фарқ надора, биржа автоматик худаш ба ҳамин нархи 1800 шумо харид ҷиқида бошен, харид мекунад, фурӯш ҷиқида бошен, фурӯш мекунад, ҳамаша автоматик мекунад. айтани шумо вақте ки нарх ба муҷара рафт, бисёриҳо дар лимитни кор мекунад. вақте шумо мехарен ё мефурӯшен, баъд на ранги маори дар график ордертон пайдо мешавад, позициятон пайдо мешавад. ин инҷа меҷиқем барои графика тамошо кардан дар меманита меҷиқен 15 минута меёнам таймфрейма. ина сделкаи майна ма ба 1432 қати харида будам, лонг сделка карда будам. ина ҳасташ. ҳозир 37 доллар минус дай,
общий позициям $201 чанқай $200 общий $200 long сделка кардагием озиражда минус да идем хеле нишонтон метам баъд бояд чизига take profit stop loss аста ина TPSL наистаги анера мефаҳмонамтон галочка мемонед агар бихоҳем ки юра истифода барем мисол шумо хариданем ба $1800 да ба $1080 да монетара $1800 да монетара баъд мехоҳем ки автоматик буфурша вақте ки нарх хест вақте ки шумо телефон дар дастон нестед автоматик буфурша ба ягон нарх мисол мехоҳем ки ба 1000 буфурша инҷа TP наистаги take profit якам TP USDT наистаги инҷа мемонем ки мисол вақте ки 1000 шид сразу буфурша нарх 1000 шид сразу буфурша инҷа сразу чино нишон мета болошта дар ини болода уже нишон дестае ки $111 фоида мебинед агар ба инҷара нарх биява и буфурша автоматик мефурша баъд автоматик мехара ба 1800 автоматик ба 2000 мефурша ана стоп лосс димгиш ие ки шумо зарартона контролировать мекунед барои контролировать кардани зарара мисол шумо ба 1800 хариден нархоша буфурмадан гирифт шумо намехоҳед ки зарари зиёда тоқат кардан намехоҳед мисол мехоҳед ки 1700 да омад автоматик буфуршаш автоматик буфурша ё бухара аму аз сделка бубурен 1700 қате ки дига минуси бисёри бад набинед ани хеле стоп лосс take profit коркунишон ана мехелай ба фикрам осонак фаҳмондам ягон чиз нофаҳмо боша агар дар комментария бинависен ҳамаи саволотонро ҷавоб метавам агар ин видео маъқултон шуда боша лайк монед подписатсия кунед оянда дар бораи дига чизо видео мешавад фақат дар бораи крипта